тамошобинони азиз, ана марҳамат 500 сомона кардиган жимпири туркӣ 500 сомон дар анамин даҳум дарвоза 196 контейнер тарафи пажарка ҳам сиё дора ҳам сафед. баъд иҷада бо жимпирои туркиро хостим нишон дидем. ина тоза туркӣ размерои калон дора. ина бинед чӣ қадар хушрӯа. ино ҳамаш турецки 850 сомонӣ размерои калони фасон доранд. ина озимо дадан чӣ хеле медонед. иниш бо модели навуш дароз барои занҳо, барои бонувони мо ҳаст. адола марҳамат бо аз ин ҳаста. нами тиграм биёя маро чиба нишон дидем. намиёра яке мегире. ё чанд сом? Ӯзбекистон 300 сомон. пешошонам кардигана.